من عيني وانا شايفك، وده اللي وصلت ليه. لو اسمع اسمي بشفايفك بقولك كرري، وعمري ما هقدر اوصفلك بحبك قد ايه. ارسمني في ليلك نجمة، ضيعي الماء في العين، اكتبني في عمرك. Салом, дӯстони азизи ман, хуш омаден ҳама каса ба канали ман. Барои лайку подписатсия, барои комментҳои хубе ки менависен ҳаматонда раҳмат дӯстони азизам. Аз ҳаматон миннатдорам. Хушҳолам ки канали ман интихоб кардаген дар омада тамошо мекунед. Иҷада самбусаи алафӣ тайёр кардастам. Барои хамируш 1 стакан шир дар курай, 1 та сметана 200 грамма, 1 қушуқ намак, 1 стакан дигар афғани алейна. Баъд орд дар курай. Хамира сахта как мешурем, ранги хамири кулча биёя. инам хел хамира сахта как шурида, руша пушонда мемонам, ягон 10-15 минутак меистада мегира. Баъд куллача мекунем. Бе дрож тайёр карда мешава и хамири самбуса. Хамира шурида, руша пушонда як тараф мондам, анаку начинкаи даруни самбусаи тайёр мекунем. Инам хали ҳар хела алафакои баҳория хуштоманам ай ватанҷон равон кадан. Иҷада пудинаяй, гашнич, укроп, барги лаблабу, пиёзи сабз ҳамаша тоза када шуштуму реза кадестам. дӯстони азизи ма, навора ки тамошо карден, лайк, подписатсия, комментария фаромӯш накунен. Аз ҳаматон миннатдор мешам. ҳамин охир вақто вообще лайкам кам шудагай, просмотрам кам шудагай. Ако хай ютуба намедонам чӣ гап шудагай ки ҳамада ҳамин хелаю ҳамин лайкша хотя бы монен 5-6 ҳазор просмотр рози гирифтеста ҳамин влого. Лайк 150 та 200 та мемонанд тамом. фаромӯш накунен, лайк монен, комментария нависен, кадоме ки подписатсия кардагинастай подписатсия кунен. Аз ҳаматон миннатдор мешам. Баъд охирон влоги мондагин просмотр беҳад кам гирифтагай, кадоми тамошо кардаги набоша дароен тамошо кунен. Тарзи тайёр кардани чизкейкай. инам хел алафакоя ҳамаша реза кардам. 4 донаи дигар пиёзам реза кардам, андохтам даруно шуда, приправа, зира, мурч, намак. Баъд 1 стакан дигар афғана мерезем, алараш мекунем. фарши даруни самбусаи тайёр кардам. Хамирам 15 минут истодак дам гирифтак. ҳозир куллача карда мемонем. Куллача карда руша пушонда бо ягон 10-15 минути дигар дам метем. Баъд тунук мекунем. апаҷонои хоҳарҷонои ма да комментария нависен кани ки ай кадом шаҳру давлато видеои ма тамошо мекунам, интерес намешава. Пеш вақто просмотр ай Россия бисёр буд. Бисёри ами тоҷикои худмон ами Россия тамошо мекардан. А ҳози боша ай Тоҷикистон бисёр шудагай. Ай вақте ки ютуба маҳкам кардан да ами шаҳрои Россия, просмотри иҷа кам шудагай да. VPN бисёриҳо VPN кай тамошо мекунана, хай бо баъзеҳода намегирам. инам хали баъд нависен ки чанд та кӯдак дорад, чанд сола ҳастай, ай кадом давлато тамошо мекунен, манда интерес намешава. Комментҳои ҳаматона мехонам дӯстони азизам. инам хел хамиракоя ҳамаша куллача када шудам. руша пушонда мемонем, ягон 15 минути дига меиста. баъд тунук карда самбусаё мепечонем. дӯстони азизи ма, иҷада номерои 1 та пашкаи рӯи экранда мондагиём. инам хел паплинакои фасона ки хушрӯ мефурӯшанд. ма иҷа 1-2 та суратакоша мондагиём. вибруш бисёрай. нархошон ай 600 рубл то 1700 рублай. доставка тамоми шаҳрҳои Россия да мекунанд. паплинакои нигиндор, бенигин, баъд шарфу румолои ҳар хела мефурӯшанд. хоҳишмандо марҳамат, да ватсапшон нависен. и апашка да телеграм ё ки ютуб канал надоранд. ами тоқа ватсап кати кор мекунанд. кадомида ки дар кор боша марҳамат, ҳамин номерода нависен. 600 рубл ин нархи 3 метр паплинай. нархи як либосу шуда. инам хел фарши самбусаям тайёр кардам. хамиракоям кулла када мондаги будам. 15 минут истодак дам гирифтак. анаку тунук карда мепечонем.
инам хел ба нами тарз тунук мекунем. Баъд тарзи печонданаш чӣ намуди ки хитон хоҳен ҳам хел мекунен, квадратик ё ин ки секунҷа мешава. ман куллача печондам. видео монтаж кардестам трезак шудагӣ. ай берун овози кӯдакак омадестай. листда пергаментная бумага мондам, самбусаи печондагия монда. Болоша зарди тухм мешакем, кунжитаки сафедак мерезем, да духовка да 170-180 градус пухта мегирем. ҳар дафъа ҳами хамири самбусая кефир кай тайёр мекардам. И караташ хай хона да кефир набудак, баъд ширу сметана кай тайёр кардам. Наким ҳами хелам ба мазаки хушрӯ шуд. бисёр хӯрокое ки тайёр мекунам ҳамаш ба фикри худмай, интернет намебинам. самбусаи қатқатай хеле коруш камтарак бисёртаракай, бисёриҳои хушрӯшон наметия ки тайёр кунанд. И самбусаи осон пазакай ҳам бо бамазаҳак мешава. кӯдак хӯрак. бисёр савол мешавад ки ҳами видеотуна ба кадом приложения монтаж мекунен. Приложенияи иншот кати хоҳарҷоно, чи подписка харидагим ай иншот ҳавай кати монтаж мекунам. баъд бисёриҳо приложенияи капкута тариф кардастанд. ман ягон бор монтаж кардагӣ нестам. хай насиб боша ҳоли мекунам ягонта влог. канчи хали мебиёя. инам хел самбусаҳои алафӣ тайёр шудан, мулоимаки резонаки ба маза шудак. шумонам тайёр кунен, маъқул мешаватуна. ҳами влоги ҳозирая 3 рӯзае ки монтаж кардастам. иншот да загрузка кунам мегум намешава, да ютуб намегузара. удалит кардам бо айсарака озвучка карда монтаж кардам. хай ҳами 3 рӯз вақт ма гирифтак. завтракда омлет тайёр кардастам. и завтрак барои 1 нафар мешава. ҳама монда ба нами тарз тайёр мекунам. мискада 3 дона тухма шикаста андохтам. приправа мерезем камтар. да морозилник зелени ях кардагӣ доштам. айвай камтарак рехтам дар унушда. айтёрка сир гузарондам андохтаму алараш мекунем. да сковородка бе равған мепазу мегирам. шумо метонен оливковое масло резен ё ин ки сливочное масло. кришкаша мепушаем мемонем. ҳами хеле 1 минут меиста тайёр мешава. газа паст мекунем наким. инам хел омлет мон тайёр шуд. болош да оливки мондагим, сир майда када мондам. ана иҷада боша барои хона я ду чизои гирифтагӣ ман нишон метиҳам туна. утюг гирифтам, утюги пештарамон сухтак. баъд якта фен сушилка для волос гирифтам. пештараша шаҳрибони Тоҷикистон бурд. баъд бо якта дига нав гирифтем. утюги пештарам фирмаи Redmond буд, иш браунай. шаварма гуфтам раве имина ай ҳамо утюги пештара гире бие. рафтан ки магазини Redmond маҳкам кадай рафтай. баъд ая магазини дига DNS ҳастай, ай ҳамҷа гирифтан. либосои утюг кардам нағзакак маъқул шудакма. нархаш 11 000. сушилка для волос боша 2200.
коробкаи фена дарунушда якта подставкача будай, танаи кафел даруст карда фена мондам. ана иҷада боша айвал бирису озон харидои кадаги ма нишон метим тунайни хали тарелкача гирифтам 6 дона дура дарунушда набор 1400 рубл качествои хушро. Баъдини хали пирожные диетические гирифтам батончики 3 пачка инам со скидкой гирифтам 500 рубли. ҳар дафъа мегирифтум 700-800 рубл буд. И каратуш хай скидкаш дай 3 пачка гирифтум. Баъни хали китоб гирифтум, китобои мусулмонӣ. Якташ расскажи мне об исламе, яктай дигаш рай беҳад китобои зур кӯдакон хондан маҳқул шудакшона айбораи пайғамбаро бисёр чизои фаҳмидан. баъдини хали воскоплав гирифтум. Воскоплави пештарам сухтагӣ буд. Науша гирифтум. Дарунушда якта воск доштай 200 грамм падарка. Сачоқча гирифтум. Белорусский лён будай. И доштум. Безепштагӣ буд. Бойна науша гирифтум. Баъд пергаментная бумага гирифтум. Мешочек гирифтум барои креми торт. инам хали бо ини хали сачоқчакои турецкий гирифтум ай озон качествои беҳтарин 4 донаш 600 рубл. 2 пачка гирифтум 8 дона мешава. ҳоли бо 2 пачкаи дигаа мегирам. Воскоплава 500 рубл гирифтум. Пергаментная бумага 300 рубл. У сачоқчакои белорусский лёна пачкаша 500 рубли гирифтум. Баъд бо ини мешочика 150 рубл. тамом нархи ҳамаша гап задам, барои он ки бисёриҳо мегӯянд нархошам гап занен. Мақсуҷона хоб када баъд видеома монтаж кардестам. Бо ини трезак шудаи овози кӯдакои берун омадестай. Барои обед угро тайёр кардестам. Да дег ним стакан равғана рехтам. 250 грамм гӯшти гова реза када андохтам. Бирён мекунем, суп сурхак мекунем. Баъд то гӯштмон бирён шудана иҷада 3 дона картошка гирифтам. Картошкаи майдачаи 2 пиёз гирифтам, 1 сабзи, 1 болгарский перец, 1 помидор. ҳамаша кубикча реза мекунем. инам хел гӯшта сурха када ови шои реза кадагия дарунушда меандозему. Баъд ами 1 ё 2 минут бирён мекунем. Ма бисёри баъд зербака бирён намекунам. ҳамаи хӯрокома зербакша кам бирён мекунам, сурхи бад нашава гуфта. приправа меандозем дегда. Приправаи универсальняй хидм тайёр кадагиам. чанд намуд приправаи алараш кадагиам хали универсальная приправа мешава. мурч, зира, ғураи гашнич, намак меандозем. хабо намакша мебинем. каму зиёдша туғри мекунем. баъд морозилка нахуту лубии тар кадаги замороженный доштум. Айвай андохтум. 1 пиёлаги ай ҳардуш. оба мерезем да дег. ҳами хел 1 соат меҷӯша то лубию нахутакош мулоим шудана. дӯстони азизи ма, иҷадаи ширкати туркӣ Эрсака барои шумо тавсия додастам. беҳтарин маҳсулотро дора, бе химикат тайёр карда мешава. дар ин ширкат дору, витамин, косметика, хӯрокворӣ, средстваҳо барои ванна, треза шакак дора. хулоса тамоми чӣ фурӯхта мешава. инем 1-2 чизои гирифтагӣ хидма нишон додастам туна. гел гирифтагиум, шампунь гирифтам. баъд витамин гирифтагиум барои бачаҳо. равғани сиёҳдона гирифтам, равғани зайтун ва сиёҳдоная хуштоманам дар равон кадам маҳқул шудак шуна. баъд витаминакоша кӯдако хӯрдестан барои кирмай
фоида кадагиай. дар ин ширкат сум кор кадаям мешава. Бисёри занои тоҷики хидмон сум кор кадастиян. баъд агар ки тоқа маҳсулоташа харидорӣ кардан хоҳен, бо ширката шумо падарка додан мегира. Корам ки накунен. иҷоҳози номераи холаҷони хидмамондагим, холаи хидма реклама кадастам. Кадомитон хоҳен агар ина марҳамат нависен, кор карданӣ бошен, кор мекунен. Продукцияша заказ карданӣ бошен, заказ мекунан, доставить мекунан, мегирен. Доставка бепулай. Ай офисошон гирен, доставка бепул. Домашняя доставка кунан 200 рублей. доставка тамоми шаҳрҳои Россия, тамоми шаҳрҳои Тоҷикистон мекунанд. Хоҳишмандо инами номерои рӯи экран будагида нависен. Хамири угрода 1 дона тухм, ним стакан оби хунук, 1 қошуқча намак орд андохтагим. Хамира сахтакак шурида, мондум ягон 15 минут истодак дам гирифтак, баъд тунук карда ба нами тарз мебурум ҳозӣ. Хеле борик ки баъд буридаги нестам, средний, на борик, на ғафз. шурбочаи угро 1 соат ҷӯшид, лӯбию нахтакош мулоим шуд, баъд зуволаи тунук карда буридам, ордакоша шапонда дегда андохтам. Ҳамин хел 2 минут меҷӯшад, тайёр мешава. Ман камтарак ғафстарак тайёр кардам угроя, да табақи чӯбӣ мехӯрем. Гашнич, укроп, райҳон реза кардам, андохтам дар нушда. инам хел угро тайёр шуд, табақи чӯбида бардоштам, чака, зелен рехтам болошда. ҳозир обед мекунем ба ҳама иштиҳои таом. завтракда худамда кофе кардам, кофе бе ширу бе шакар. Якта батончики гирифтам, пирожные диетические. ҳозир завтрак мекунам. То обеда дига ҳеҷ чиз намехӯрам. бачаҷон ма гирифта беруно прогулка бромадем. ҳамсоям кӯдакош нагирифтанд. Ман Мақсудҷона Бургер Кинг омадем. Инҷа хай хурданӣ заказ кардем. 6 тан хурдан шкамакошна сер кардан. бачаҳои калоним да тренировкаян. Хай шаҳрибону да Тоҷикистонай. Инам я Мақсудҷон кайси прогулка бромадем. ҳамсоям 3 кӯдак доранд. Ман Мақсудҷона гирифтам. кадомиша Мақсуд? Майли, o'zim megirem. ай Бургер Кинг бромадем, шкамакошна сер кардам, бо иҷа камтар бозӣ кардан, ҷои бозӣ доштаем. Мошинчакода 6 тано бромадем, рафтаестем ак тарафи хона. берун борон боридестаен, иҷа радуга бромадаги буд, видео кардам. да ҳамиҷа навора ба охир мерасонам. Хайр, дӯстони азизи ман, аллоҳ нигаҳбони ҳамаи мо ва шумо боша. То навори оянда. Лайк, подписаться, комментария фаромӯш накунен. ҳоли меган иқа бисёр лайк мегаҳо, лайк монен дӯстони азиз. агар ки шумо лайк монен, ба ҳамин видео рекомендатсияда рафтан мегира. Хайр, то навори оянда, аллоҳ нигаҳбони ҳамаи мо ва шумо боша. Максуд, да плашатка. Борон боридестай. Айзам ка офтобаки хушру буду. Як дамда борон шуд.